шуъбаи маърифи ноҳияи шоҳмансур дар асоси Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маъриф, Консепсияи миллии таҳсилоти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Консепсияи миллии тарбия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дастуру роҳнамоиҳои президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарору фармоишҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Сарраёсати маърифи шаҳри Душанбе фаъолияти густурда нишон дода, давоми соли 2021 ба натиҷаҳои умедбахш ноил гардиданд. ҳамасола мо аз тарафи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзгорони ҷавоне ки имрӯз мехоҳанд ки касби омӯзгорӣ доранд дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо роҳхат пешниҳод карда мешаванд ва дар тамоми мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мо имсол 22 нафар омӯзгори ҷавон бо кор таъмин кардем. имрӯз мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мактабҳое ки аз навсозӣ карда шуданд, ин муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо кабинетҳо ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳаз пурра таъмин мебошад. Дар соли 2021 мо ҳамкорӣ бо Академияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки мактабҳои мо бо реактивҳои химиявӣ пурра таъмин шуданд. Аз фанни химия дар озмоишгоҳ аз ин реактивҳо пурра истифода бурда истоданд омӯзгорони фанни химия. масъулини маърифи ноҳияи Шоҳмансур баҳри баланд бардоштани сатҳи дониши толибилмон, такмили маҳорати касбии омӯзгорон, ба талабот ҷавобгӯ намудани сифати таълим, ба камол расонидани насли ҳушманд ва бохабар аз хатарҳои замони муосир, донандагони забонҳои хориҷӣ ва воқиф аз техникаву технологияи муосир ва ба ин васила саҳм гузоштан дар рушду инкишофи соҳаи маърифи ноҳия тадбирҳои муҳим андешиданд. соли 2021 дар соҳаи маориф ин буд ки хонандагони мо мактаби таҳсилоти миёнаи умумиро 4 нафар бо медали тилло мактабро хатм намуданд. ғайр аз ин хонандагони мо дар соли 2021 дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гаштанд. пурра барномаҳои давлатие ки дар соҳаи маориф буд аз тарафи шуъбаи маорифи ноҳия ва мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия таъмин карда шудааст ва баъзе барномаҳое ҳаст ки иҷроиши онҳо дар назар аст. имрӯз бевосита дастгирии муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дар соҳаи маорифи шаҳри Душанбе хело ҳам назаррас аст. ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо андешидани силсила тадбирҳои зарурӣ, ҷараёни бунёду азнавсозӣ ва муҷаҳҳазгардони муассисаҳои таҳсилоти мактабию томактабиро вусъат дода, дар ин замина муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 159 ноҳияи Шоҳмансур аз таъмир бароварда шуда, барои наврасону мураббиён шароити арзандаи таҳсил муҳайё гардидааст. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاهمنصور کودکستان ما از تعمیر برآورده شد و اینچنین در کودکستان ما 7 دستگاه الکترونیکی عین حال مربیان کار و فعالیت میکنند با آنها تامین کرده شد و اینچنین در همین سال مربی ما در آزمون مربی سال اشتراک کردند، در ناحیه جای اول را اشغال نمودند و اینچنین در آزمون دانایک کودکان ما شرکت ورزیده در آنجا جای نمایان را اشغال کردند. عموما در طول سال 2021 در کودکستان ما 420 نفر تربیت گیرنده تعلیم و تربیه میگیرند. дар замони муосир парвариш ва ташаккули шахсиятҳои босаводу соҳиби маърифат вазифаи асосӣ ва муҳимтарини соҳаҳои илму маориф ба шумор меравад. аз ин ҷост ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди пайвастаи мактабу маориф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, барои таъмин намудани пешрафти соҳа тамоми имкониятҳои мавҷуда фароҳам оварда мешавад. бо дастгирӣ ва маблағгузорӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур дар ноҳияи мазкур муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 124 аз таъмири асосӣ бароварда шуда ва бо тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. соҳаи таҳсилоти томактабӣ дар ноҳияи Шоҳмансур рӯ ба пешравӣ намуда,
то андозаи дастовардҳои ба даст оварда шуда назаррас мебошад. Барои мисол метавон гуфт ки кӯдакистони рақами 24 ноҳияи Шоҳмансур навтаъмир шуда буда бо шароитҳои хуби таълиму тарбия имрӯз кӯдаконро фаро гирифта шудааст. 4 нафар мураббиён ва ёрдамчиён дар пешрафти таълиму тарбия саҳмгузор мебошанд. Дар ҳоли ҳозир муассиса бо муосиртарин пешрафти технологияи таълим таъмин буда раванди таълим тавассути чунин технология сурат мегирад ки мураббиёни муассиса кор бо технологияро аз худ кардаанд. Дар ин баробар яке аз муваффақиятҳои кӯдакистони мазкур ин иштироки муассиса дар озмуни муассисаи беҳтарин дар самти корҳои ободонӣ мебошад ки муассисаи мо дар сатҳи шаҳр ҷои аввалро сазовор гашт ва аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бо дипломи дараҷаи 1 қадрдонӣ гардид. барои дастгириҳои пешрафти соҳаи таҳсилоти томактабӣ ва кормандони соҳаи маориф кӯшиш мекунем ки дар рушди тараққиёти сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошем. бо тақозои пешрафти илму технологияи муосири таълимӣ зарурате ба вуҷуд омадааст ки раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ тавассути технологияи замонавӣ бояд таъмин бошанд. бо дар назардошти ин масъулини соҳаи маорифи ноҳияи Шоҳмансур имрӯз муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ноҳияро бо тахтаҳои электронӣ таъмин намуда раванди таълим дар сатҳи хуб роҳандозӣ шудааст. яке аз чунин муассисаҳое ки дар пешрафти соҳаи таҳсилоти томактабӣ дар соли 2021 ба пешравиҳои назаррас ноил гардид, ин муассисаи таълимии томактабӣ рақами 67 ноҳияи Шоҳмансур мебошад. муассиса бо муосиртарин технологияи таълимӣ таъмин буда ҳамарӯза аз он истифода мебаранд. ҳамзамон дар муассиса мураббиёҳои соҳибтаҷриба ва донандагони забонҳои хориҷӣ фаъолият намуда наврасонро дар роҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия менамоянд. соли 2021 барои кӯдакистони мо, барои кӯдакистони 67 соли эҷодиёт ва пешравӣ дар ҳама самтҳои таълиму тарбия буд. аз ҷумла дар муассисаи мо гурӯҳҳои мо бо доскаҳои электронӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. рафти таълиму тарбия, раванди таълиму тарбия бо забонҳои русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуд ва инчунин айвончаҳои иловагӣ 3 адад, инчунин мандочаҳои бозӣ 8 адад сохта ба истифода дода шуд ки барои таълиму тарбия наврасон хеле ба маврид буд. худи ҳамин соли 2021 муассисаи мо аз бо доскаҳои электронӣ муҷаҳҳаз гардонида шуд ва раванди таълиму тарбия низ бо усулҳои нав, бо технологияи муосир ба роҳ монда шудааст. мо мураббиён мекӯшем то кӯдаконро бо усулҳои навин шинос намоем, таълиму тарбияро ба роҳ монем, чун ҳоло тақозои замон чунин аст ки аз технологияи муосир бояд мо истифода барем. яке аз дастовардҳои маорифчиёни ноҳияи Шоҳмансур дар соли 2021 ин ба истифода додани муассисаҳои гуногуни муосир ба ҳисоб меравад. дар ин росто 20 августи соли 2021 президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт литсеи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. баъд аз бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити фароҳам гардида дар муассисаи нави таълимӣ аз наздик шинос шуданд. таълимгоҳи замонавӣ дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни бошукӯҳи миллӣ сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сохта ба истифода дода шуд. тибқи лоиҳа литсеи мазкур барои 1440 нафар хонанда дар 2 баст бунёд шуда аз 4 бино ба ҳам пайваст 4 ёшона иборат аст. муассисаи нави таълимӣ дорои 37 симхонаи барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фанни химия, физика, биология, астрономия, геометрия, табиатшиносӣ, математика, ҷуғрофия, сифхонаҳои компютерӣ, омодагии дифои ҳарбӣ, мусиқӣ ва хореография, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншоотҳои ёрирасон мебошад. ҳамчунин дар литсе ҳуҷраи озмоишгоҳ мавҷуд аст ва барои дар амал гузарондани таҷрибаҳои гуногун асбобу айёниятҳои дарсӣ насб гардидааст. ман ҳамчун ҷавони зодаи Истиқлол фахр аз он мекунам ки дар чунин муассисаи замонавӣ ва барҳаво ба таҳсил фаро гирифта истодаам.
ман миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуда, воқеан ҳам дастгирии ин шахсияти бузургро нисбат ба ҷавонон таҳсину аҳсан менамоям, чунки имрӯзҳо бо ташаббусҳои ғамхоранаи сарвари давлат дар ҳудуди ҷумҳурӣ якчанд озмунҳо ташкил карда шуданд, ки аз қабили онҳо ин озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи донои китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман мебошад. ман ки худ яке аз иштироккунандагони ин озмунҳо мебошам, дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат иштирок намуда сазовори ҷои намунавӣ, диплом ва мукофот пулӣ гардидам. ман Тилава Фарзона Бозоровна, номзади илмҳои иқтисод, волидайни Маҳмудов Искандар ва Маҳмудова Нодира, хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе мебошам. Ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, раиси ноҳияи Шоҳмансур, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 миннатдории худамро баён менамоям. зеро хушбахтона имрӯз фарзандони мо дар озмунҳои гуногун иштирок менамоянд ва фарзанди ман Маҳмудов Искандар дар озмуни гирандагони стипендии президентӣ иштирок намуда гирандаи стипендии президентӣ мебошад. Инчунин Искандарҷон ғолиби конкурси ҷумҳуриявии ЮНИСЕФ гардида таълифи китоб оиди баланд бардоштани маърифатнокии наврасонро ба анҷом расонид. Маҳмудова Нодираҷон низ дар олимпиадаи фанӣ иштирок мекунад. Албатта дар ин ҷо заҳмати кӯшу муаллимони пуртаҷриба ва муаллимони сахтгир зиёд аст. ман ба ҳамаи онҳо муваффақиятҳои педагогӣ хоҳонам. дар асоси сиёсати мавридпарваронаи роҳбари давлат дар замони соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Шоҳмансур як қатор муассисаҳои замонавӣ дар як муддати кӯтоҳ сохта ва истифода дода шудааст. баъди ба истифода додани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 устодон ва шогирдони муассиса тавонистанд дар соли 2021 дар даври олимпиадаи сатҳи ноҳиявӣ ва озмуни илм, фуруғи маърифат иштирок намуда ҷойҳои ифтихориро соҳиб гардиданд. омӯзгороне ки дар ин муассиса фаъолият мекунанд дорои тахассусҳои олӣ якум мебошанд ва вобаста ба иҷроиши барномаҳои таълимӣ коллективи омӯзгории муассиса барои иҷро намудани барномаҳои таълимӣ ва ноил гардидан ба якчанд дастовардҳо ин ба монанди иштироки омӯзгорон дар семинару машваратҳо ва ҳамзамон он озмунҳое ки барои омӯзгорон, яъне омӯзгори сол, яъне муаллими сол, хонандаи сол ва монанди инҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. дар соли сипарӣ гардида омӯзгори фанни забони англисӣ ба бахан ва муҳаббат дар озмуни ноҳиявӣ муаллими сол иштирок намуда сазовори ҷойи намунавӣ гардиданд. дар қатори дигар навоии пойтахт дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 79 воқеъ дар маҳаллаи Бӯстони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 79 дар заминаи филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 63 бо сифати баланд бунёд гардидааст. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 79 аз се ошиёна ва таххона иборат буда бо сохта ба истифода додани он барои хонандагон шароити муосири таълимӣ фароҳам оварда шуд. мувофиқи лоиҳа иншооти нав дорои 15 синфхонаи таълимӣ буда барои 640 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. дар ҳақиқат соли 2021 барои муассисаи мо соли фаромӯшнашаванда аст, чунки дар ин сол мо дастовардҳои зиёде ноил гаштем. аввалин ин хонандагони мо дар озмуни илм, фуруғи маърифат иштирок намуда Назар ва Нигора ба ҷои ифтихорӣ сазовор гашт. Абдураҳимов Абдуллоҷон ба ҷои ифтихорӣ сазовор гашт. дар озмуни лоиҳаи ҳамро бихонем муассисаи мо дар даври сеюми озмун иштирок карда дар даври ҷумҳуриявӣ ҷои ифтихорӣ сазовор гашт. инчунин аксари хонандагони мо дар олимпиадаҳои шаҳрӣ ноҳиявӣ иштирок карданд, ширкат варзиданд. дар 35 нафар хонандаи муассиса дар даври сеюми олимпиадаи шаҳрӣ рохат ёфт. барномае ки имсол
мо ба нақша гирифтем ва дар соҳаи маориф амал мекунанд, ин барномаҳо ба таври бояду шояд ба роҳ монда шудааст ва омӯзгорони муассиса саҳм гирифтанд ки нисбати ҳамин барномаҳо корро хубтар ба роҳ монанд. дар анҷоми соли таҳсили 2020-2021 буда назардошти дониши баланд ва гирифтани баҳои аъло аз ҳамаи фанҳои таълимӣ аз муассисаҳои таълимии ноҳияи шоҳмансур барои гирифтани аттестатсияи аълои хатми муассисаҳои таҳсилоти умумӣ 13 довуталаб ва барои гирифтани аттестатсияи аълои хатми муассисаҳои таҳсилоти асосӣ 77 довуталаб пешниҳод шуд. масъалаи аттестатсияи довуталабони аттестатсияи аълои универсалӣ бо медали тилло, аттестатсияи аълои равия бо медали тилло барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мавриди санҷиш қарор дода шуда ба 5 нафар хатмкунандагони синфҳои 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ки баҳои аъло доранд ва аттестатсияи хатро бо баҳои аъло супориданд барои гирифтани аттестатсияи аълои равия бо медали тилло пешниҳод карда шуданд. соли 2021 барои масъалаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 21 хеле хотирмон буд, зеро дар ин соли таҳсил хонандагон ва коллективи омӯзгорони муассиса фаъолияти худашонро хеле хуб нишон доданд. дар рейтинги муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷиҳати ишғол кардани ҷойҳои намоён дар олимпиадаи фаннии хонандагон, яъне муваффақ гашта ҷойи аввалро ишғол кард бо гирифтани 35 ҷойи ифтихорӣ. бар асоси талаботҳои стандарти давлатии таҳсилот дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва тибқи нақшаи таълимии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассиса ҷараёни таълим пурра ба роҳ монда шуд. дар давоми соли таҳсил ҳамаи омӯзгорон таъмин буда иҷроиши барномаҳои давлатӣ монанди яъне 20 солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ барои солҳои 2020-2040, барномаи давлатии омӯзиши амиқи фанҳои забони русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон до давраи 2030, иҷроиши барномаи давлатии технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ ва инчунин барномаи дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи пешгирии ҷавонон ноболиғон аз қонунвайронкунӣ низ яъне ба роҳ монда шуда, дар ин самт мо бисёр ба комёбиҳо ноил гаштем. дар соли таҳсили 2020-2021 дар муассисаҳои таълимии ноҳия 11 нафар гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, 18 нафар гирандагони стипендияи раиси шаҳри Душанбе ва 25 нафар гирандагони стипендияи раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе буданд. гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе ва раиси ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе миёни ғолибони олимпиада аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ки ба 278 нафар баробар аст, 64 нафарашон соҳиби ҷойҳои аввал, 70 нафар ҷойи дуюм ва 144 нафари дигар сазовори ҷойи сеюм гардиданд. дар соли 2020-2021 агар шумораи хонандагоне ки дар озмунҳои фанӣ иштирок намуданд соҳиби 21 ҷой гашта бошем, дар соли таҳсили 2021 бошад мо сазовори ҷои 28 ҷо гаштаем. баъди аз насозии муассисаи таълимӣ ки 17 августи соли 2018 муассисаи таълимӣ баъд аз насозӣ ба кор ва фаъолият шурӯъ намуд ва дар ин самт ки шумораи омӯзгорони муассисаи таълимӣ ки 42 нафарро ташкил мекарданд ва дар соли таҳсили 2020-2021 бошад шумораи онҳо ба 72 нафар нарасидааст. яъне ки дар тӯли 3 сол мо тавонистем ки 30 нафар омӯзгорони дигар низ ба кор ва фаъолият дар муассисаи таълимӣ ҷалб карда шуданд. аз 245 нафар ғолибон аз ҳисоби хонандагони литсею гимназияҳо 65 нафарашон сазовори ҷойи аввал, 66 нафар сазовори ҷойи дуюм ва 114 нафари ба гирифтани ҷойи сеюм мушарраф гардиданд. шумораи ғолибон аз ҳисоби хонандагони синфҳои 11 516 нафар иштирок намуда, 123 нафари онҳо ғолиб омаданд ки аз шумораи зикр гардида 74 нафар аз ҳисоби муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 49 нафар аз ҳисоби хонандагони литсе ва гимназияҳо буданд. ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат
ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон. имсол шогирдони мо 18 нафар ғолибони озмуни яъне олимпиадаи фанни мактаббачагон дар даври дуюм яъне ноҳиявӣ ҷой гирифтанд ки аз онҳо 10 нафаршон ҷойҳои якум аз фанҳои гуногун буданд. 6 нафар хонандагони мо аз байни 20 нафар номзадҳое ки мо пешниҳод кардем, 6 нафарашон барои гирифтани стипендияи президентӣ ноил гардиданд. озмуни фуруғи субҳи доноӣ барои мо аҳли маорифчиён як навоварие буд, як ҷаҳони нав буд ки кӯдакон тамоми китобҳои бадеии муосир, классики тоҷикро аз бар намуда дар ҳамаи номинатсияҳо тайёр шуданд. дар умум давоми соли 2021 натиҷаҳои хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Шоҳмансур назаррас арзёбӣ гардида, масъулинро зарур аст ки барои боз ҳам рушд додани соҳаи маорифи ноҳия ва иштироки толибилмон дар олимпиадаҳои фаннӣ беш аз пеш талош варзанд.